Ҳамдиёрони азиз, барои нишон диҳем ба шумо дар амал чӣ хел биогумус амал мекунад, мо як 20 метр истар омадем аз ҷои наворомон ва ба шумо аз суханони Алишер шунидем ва нишон метиҳем, ки ҳозир мана анамин картошкаи худбуро дар дохили биогумус чӣ хел нашонамо дорад. Ҳозир ман аз замин меканам ва боз ман нишон метиҳам. Манам капустое ки дар биогумус кардаган, бинед, ҳамроҳи сабзӣ чӣ хел сабз аст, нашонамояш хуб аст. Ва мана вай картошкаро бо селитр карданд. Нашонамои вай картошкаро бинед ва баргаштааст нашонамои картошкае ки дар даруни биогумус рӯидааст. Бинед, вай чӣ намуд дорад, афташро бинед, сабзиашро бинед, рангашро бинед. Ва ман ҳозир боз нишон метиҳам. Ана вай ҷугорие ки селитр қатӣ чошидаанд ду маротиба, ва ин ҷугорие ки дар даруни биогумус худаш баромадааст. Ба ман бовар кунед, агар ба телефон нағз ба навор нишон дода нашавад, ба ман бовар кунед, ки нашонамое ки дар дохили биогумус шудааст, 10 маротиба аз нашонамои бо селитр парвариш карда мебошад. Дидед шумо инро? Вай ҷугориам нишон те. Ана вай ҷугори бе биогумус, ана ин ҷугори худбуро бо биогумус. Биё, ман картошкаро канда дарунашро бинем. Кани, мана ин картошка, мана ин картошка дар дохили биогумус худаш рӯидааст. Бинед, чӣ хел сабзи хушрӯй, чӣ хел ба қувват, ба гулам дуромадааст. Ва ҳозир мо канда мебинем, беқин ҳамин чӣ қадар нашонамо дорад. Мана беқинашро бинед, чӣ қадар кирм бисёра. Решаи картошкаро бинед, куҷо рафтааст. Эй, мана якта картошка бастааст ва Дута, сета картошка баста. Бастааст, мана дусета картошка бастааст. Ҳоли дар авҷи картошкабандӣ. Ҳозир як дути дига ҳаст, ва канем. Ана помидорро бинед, сабзи помидорро бинед, ба қуввати помидорро бинед. Дар даруни биогумус чӣ хел бенуқс, бекасал сабзида истодааст. Мана инашам, инаш картошка. Мана инҷа картошкаро ман кандам. Ман ин картошкаро меканем бо биқинашро. Ин чуқури баъд рафтагӣ ба гуна. Мана авҷашро бинед, мана картошка чакошро дидед, картошка баста истодааст. Мақсад аз он ки амалашро дидед, бе дору, бе селитр. Мана инашро мекардем. Мана картошкаоша аллакай бастааст, дидед? Яъне ки ин бо намам ҳаст. Шумо инҷа об надодед, на? Ҳамон нами боронро қапидааст. Ва ин решаи ҷугориро ба шумо нишон метиҳем. Решаи ҷугориро дидед, чӣ қадар ба қувват сабзида истодааст. Ман ҳамин натиҷаи сабзиш дар дохили биогумус мебошад. Ва ман ба шумо тавсия медодам, ки албатта биогумус истеҳсол карда, аз биогумус истифода баред, чунки биогумус ин як неъмати худодод. Кирма бинед, дар болои замин аллакай кирм аст. Ина бинед. Анам хеле, ҳамдиёрони азиз, телефони Алишерро мемонам, муроҷиат кунед, омада биогумус дастрас кунед, аз Алишер кирм дастрас кунед. Ин кирма бинед, зичи кирмро дидед? Ина бинед, кирми холӣ. Анам хел кирм харед, агар шумо мебуред ҳамин ғафсироҳо. Дар паноҳи Худо бошед, бо гурӯҳи Ангур ва боғ бошед.